Ассалому алейкум бардаро, подписчикои канали Топ Мошина Макаса созен хубен зинда ва сарбаланд бошед. Мисли вақтамо дар хизмат шумо қарор дорем мошинбозори шаҳри Душанбе да бардаро. Имрӯз нархҳои арзонтар сёмка мекунем. Имрӯз нарх наво гарени бад қимата не ки старатса кардем бардаро мошинои арзон арзанда партагем барои шумо. Шумо чӣ кор мекунед? Кадоме меҳмон нестем будои подписатсия кунед, зангулачаи канала давсионед то ҳар як навори ма мепартон шумо хабардор шавед. Бардаро лайкҳоро бизанед. Чанд қа лайкҳо зиёд мешаванд ки обрӯи хитона қарсак шербача иди тараф мешавад. Бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо старт бозии бурдно графтиса ки миқдори чиптош гарени камай 10999 дона ҳеҷ я сеташо ҷоиза сатай дига конвертои пулия ош шаватон ҳаматон да омад бидре ҳеҷ не наминавор 2000 3000 ба камиш просмотр бигира бардаро ҳаматон даҳтаи ятаи бихарем партен обрӯи хитона диде ки дар насиби нахе мошинчой пачка миёй мегириш мерай ҳаматон да омад бурдборӣ хоҳонем бахшиш ки дар байни ана гуфти гапо наворо рекламачаи кормона як мемонем бидрои тамошо кунен ҳаловат барен ҳаматон да омад зиндаву сарбаланд бошен ки ҷойда боше набошен обод бошен. Марҳамат бардаро, чӣ хеле ки бисёри бардаро подписчико хоҳиш мекунанд сечка бисёр ба навор бигина марҳамат сечкачаи зури зур автомат объем мотор дай объем мотор д автомат сош 1999 комплектация элеганс дискачом элеганс 4 бална киши нав ягла хила марҳамат ҳолати қафош марҳамат ҳолати тараф як ҳолати багаж мебинем бардаро марҳамат атсекои қафош чашко варид нест чашкои парарам варид нест тағорои параш бад нест бардаро марҳамат як ҳолати салоншо мебинем бардаро дарои қафо электропакет мебел салонш бошад светли докторский вариантай бардаро марҳамат ҳолати обшивко круиз контрол шток прибош колсадор коробка автомат 4 дар электро бакаҳои қачақ томайтафонои заводскои хиш асер блокировка дар поликои хушрӯ дошта биё капоча кишоҷи объем мотор д бардаро ҳолати фартуки пеш нозада бардаро то пластмассои радноӣ ҷойшда чашко варид нест бахша каҷон я тараф истем наш боша бардаро 79000 сомон боз муомила мешавад биё рақамота бугӯ 900 29 34 34 марҳамат рақамо зер наводаи зан алоқа марҳамат бардаро боз як опел сиданча бисёри мардум сидан хоҳиш мекарданд свет чанд бад нест тана шаҳ свети трафка бардаро 4 диска калпак яглай хила нав лав дани мошини ҷамаки хушрӯ бардаро ҳуҷҷати солна утил дора ка утил дора тамом ана утилизатсия дошта ҳуҷҷати солна надошта бардаро марҳамат ягулати марҳамат атсекои қафош ана қафош пуфидагӣ нест чашкош варид нест миёншам кафидагӣ надошта марҳамат ҳолати тараф боз як ҳолати салоншо мебинем дарои қафо электропакет ира фейк де бардаро қафош электропакет неста не ду дари пеш электропакета салоне ки CDX да ана коробкаш боша механик кондитсионердор я руған мекунем дари шофёрша соз мешавад биё вуйки капочака марҳамат як ҳолати моторшо мебинем бардаро чашкои пеш варид нест атсеки фартук марҳамат ҳолати фартук мотор як шаши расои модул наш боша бардаро 31000 сом 34000 гуфти 34000 значит 31000 охирша я 31000 ака охирша мега хай биём бо пеш ягон чақчақ не рақамо табуга ка 559 75 0020 марҳамат рақамо зер навода алоқа да брои мардум чикачай объемни комплектация элегаз мошин кам беш кор дора капот бампер мисол краска мешавад ки нархи даст аст ҳамир меличош общий расход бигирем ба фикрам бардо як 1000 2000 сом зиёд расход надора комплектация зато элеганза сош 98 воҳ 2000 май бача сош 2000 да чид мефурад дига шери нар марҳамат ҳолати қафош датчик ана бампер уйну мешава бои биё хай калиқатяй атсекои қафош нозада бардаро як ҳолати тағораша мебинем тағораш не ки зур да бардаро просто моика кадагӣ нест бо чашкошам варид нест бардаро омадаем бардоштем хап да миқати хулас ҳаму як капоту як бампер сухтаи дафтои барои ҳами дарои қафо электропакет марҳамат салонаш хушрӯак не ки бардаро чиқолакҳои зур доштад марҳамат ҳолати обшивко
Cruise control, коробка механик, 4 электропакет, монитори Android, кондиционердор. Бача зурб на самом деле. Неки зурб да, биё капочак шо. Бардаро срочно мемонемуш успет кне, биён ай пеш муомила кне, харидорӣ кне. Дидем бардар бампери пеш қад капот сухтага. Ҳолати фартуки пешам нозада то чизош ҷош дай. Чашкои пеш варид нест, мотор як гашто. Усбе. Нарх боша чанд сомонем тағоиҷон? 57,000 сомон боз муомила меша кадом успет кна оша. Фақат лайкора бизанем подписатсия кна. Биё рақамо табугака. 985 99 92 марҳамат 92 марҳамат рақамо зер Opel Sedan-чаи навбатӣ нархи дастрас солаш 1995 сол бардаро уҷат сол надора ка надора уҷат утилам надора утил карда метена утил карда медода танаш шак краска талаб не 4 диска калпак заводской танаш шак краска талаб нест марҳамат ҳолати тараф свет чанд свети хадавай бутулка свет бардаро марҳамат атсекои қафош ана қафош нозада чашкош хеле яка чашкош неки варид надоштай бардаро марҳамат як ҳолати ана шама бинем марҳамат як ҳолати ана салон шама бинем марҳамат як ҳолати салон шама салон светли неки салонак шуруб дай бардаро потолокш тоза марҳамат ҳолати обшивко коробка боша механик неки салонуш на самом деле зинда дай бардаро чихолакои зур дошта биё капоча вардор марҳамат як ҳолати моторша мебинем ҳабиё мотори 1.6 простой марҳамат ҳолати фартуки пеш ба фикрам задагӣ дорао страшни нест бардаро стойкои ланҷироно хай ҷош дай қат хурдагия бо кадагиан ша баъди чашкашам тайёр кардагиан бардаро неки астални кузов пузов ҷош зур дай бардаро нарх чанд сумака чанд 34,000 сомон боз муомила мешава рақамо табугака 006 81 чанд 61 марҳамат рақамо зери наводай занг зани алоқада бурен Mercedes hechkachai bixagi sarshid mardum Шербача дига ты чира жда дори ба ҳамин хотир чек апарт ва рақамои WhatsApp мо бениҳоят осона 556 320 салом рои ки чек апарт то уже автоматӣ иштирокчии бозӣ моша уже бардаро қариб 30% чиптои мо старта напардофта фурӯхтагием мумкин рӯзои наздик бардаро финанс шапартом миқдори чипто бениҳоят слишком кам 2999 дона ҳеҷ я ин састафи ки ма бардаро мондагим бардаро одамо 5-6 калит вақати мегзавна бардаро 2999 дона ҳеҷ яй бисёри мардум мегӯянд ки бозӣ машиникия итария утария нешерина худат чипта дори надори биё рӯзи эфир як чиптара мегирам фарқ надора ҳазору чандай ва ягай дай ҳамун чиптара худат капсула мекунӣ дадри лататрон мепартои ҳамун партофтагии худат агар ёфта тониси шербача ошин шава худам шахсан ҳамхалията пачкаша мехарам метам акои шеру мардуми ютуб мошинчора полни дырын берин салоношона дырын берин тамошо мекунем комилҷон рафтем дырын берин гап хабар мекунем дием шоҳҷоизаи мо най хечибекча мешава ами хечибек чӣ дорад 4 чашкаи қоқ дорад шеринар чашкош пачка салон салафан печ намихали миёед дар ин болоак айда сима қабул мекунӣ ба ҳамин хотир стбс намекунӣ чек та мепарто иштирокчии бозии мо мешавад рақамҳои ватсапи мо бениҳоят осона бардаро 556 320 ин 320 ҳам гудака бугу дар дашт бичи бумон азёдш мекунад наход шумо азёд карда натонед ба ҳамин хотир дар номи садқа
چه کپارتو اشتراکی بازی ماشا ماشینچا برام داداری خونات بود رفتیم کامیل جان خچی بکچرا یا نشانت مردم پادپیشکوی ما بینه یک گفتی گپا راحت کنانوگی این دیسکاچوی رازمری 15 شپالوقتی بالونوی ناو یا نشانت دانومت صدقه کوزوفا تازگیش نشانت دانومت صدقه رفتیم Комил, додар якаш, ту медони чӣ кор мекунӣ? Фақат дарин берин ин мошина нишонте басай. Уже мардам худаш мумкин ки дар як рӯз бозира стоп кунанд. Ин олдахчае ки ман мондагиам смерти бадай. Фук қафош нозада, кузов тоза, дискачои 4 размери 16 торс ки дискои размери 16 торс ба камиш бардаро медоне ки 5000 сомонай. Танировка дора, ҳама чӣ дора. Системаи музикаш худаш 11000 сомони дашидагия бардаро полни дарун берун нишон шуда ки мардум бинахе зиндагиш гуфти гапо али шава. Занг-занг алоқада брои. Марамат бардаро боз як мошинчаи навати Opel Zafira B. Сол чанд ака? 2006 сол бардаро. Хулас, дискачо, дискабалон ягла хила. Марамат ҳолати қафош, бампери қафо датчи партроника. Марамат ҳолати тараф, як ҳолати салон шама бинем. Дарои қафо ручной, марамат салон латасаме, булаш клёнкои чётки кашидагия. Дар пеш электро регировка, ваковой коробка механик, гап-хабар. Бё капочак шоака. Марамат ҳолати фартуки пеш нозада, абиё мотор диди. Прасои бардаро мақсад ёрмен. Чишон себ мешаванд. Ғам наметан мотори зурам. Нарш боша 6000 сомон боз муомила мешава. Рақамо табгу. 01 60 00 марама рақамо зер навуда занг-занг алоқада буред. Бардаро аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам баъд аз соат 8 илтимос занг назанед рӯзда занг бзанем бардаро. Марамат бардаро Mazda 3. Бардаро хоҳиш мекунам Mazda 3 на марҳамат. Соли 2013 буд. 2013 4 диска балон ягла хилатана шиша краска талаб нест. Марамат улай тараф нархоз як дастас мемонем. И солой мақсад 7-8 нест. Солой 2013 сол бардаро випускои нав мешаванд. Дарои қафо электропакет, салонш топ тоза, лата салон, потолокш тоза. 4 дар электроблокировка дар, боковой қачавак, ди тарафа мултирул, коробка автомат. Эки мошин дирун берун зинда будай мошинаш. Биё капо чой кака. Мошинча неки зазор ацеко дирун ба диринои салон хеле маълума ки мошин навай. Боз як ҳолати моторша мебинем бардаро. Абиё мотори 1.6 ё дай? 1.6 марамат ҳолати фартуки пешуш нозада. Нарш боша бардаро нархи дастрас 79000 сомон боз муомила мешава. Рақамо табгоҷи 887 32 28 28 марама рақамо зер навуда занг-занг алоқада бурем.